Шон МС ребро бас кардааст ё то ҳол месарояд? Ман так пеш сунни савол омадам чӣ аст? Нема бизнес наверно. Агар батл нашавад маро мурғ гӯед. салом ва дуруд обуначиён ва тамошобинони гироми қадр. Агар шумо дар хориҷа кор ва ё зиндагӣ доред, ҳоло беҳтарин аён барои дидорбинии пайвандону наздикон аст. Масалан, дар Русия барои осонии кор аз Т-банк ба билети ҳавопаймо тахфиф гиред ва имкони бурди 10 000 рублро пайдо кунед. Ин осон аст. Бо истифода аз пайванди ман дар тавсиф то охири август як корти дебютии Blackро аз Т-банк гиред ва ҳама харидҳоро бо он пардохт кунед. барои ин шумо бо кафолат промокоде мегиред ки барои чиптаҳои ҳавопаймо 500 рубл ба шумо тахфиф медиҳад. Сипас дар барномаи Т-банк ё сайти Т-саёҳат дилхоҳ билети ҳавопайморо харед ва ба таври худкор имкони бурди 10 000 рублро пайдо кунед. дар он 10 нафар ғолибон муайян карда мешаванд ва ҳар яки онҳо 10 000 рублии худро мегирад. аз ин рӯ шумо имконияти зиёди ғолиб шудан доред. новобаста аз натиҷаҳои бозии бурднок, агар шумо дар Русия кор ё зиндагӣ мекунед, дархости корти дебютии Black аз Т-банк муфид аст. Т-банк номи нави Тинкофф банк аст ки аллакай садҳо шаҳрвандони Қирғизистон, Узбекистон, Тоҷикистон ба он эътимод доранд. бо истифода аз ин корт онҳо ҳамарӯза танҳо тавассути рақами мобилӣ ба пайвандон бе комиссия пул ирсол мекунанд ва аз ҳама асос барномаро бо забони модариашон истифода мебаранд. бо харидани билетҳо тавассути Т-банк ва хадамоти Т-саёҳат шумо метавонед парвозҳои арзон ва зудро пайдо кунед ва билетҳо ҳамеша дар барномаи бонк дастрасанд. ба пайванди дар тавсиф буда гузаред ва корти дебютии Blackро аз Т-банк дархост кунед то ки ба билети ҳавопаймо тахфиф гиред ва имкони бурди 10 000 рублро пайдо кунед. бахши сеюми барнома хушомадед ба барномаи мо Шон МС ва Шаҳром. савол ба Шон МС: чанд сол мешавад ки ҳамдигарро мешиносед? бале, Шаҳромро. чанд сол шид? май куҷо омадам вохия гала шид. соле ки ҳамкорӣ мекардед кадом солҳо буданд? Шаҳроми диякон. чанд сол шид гаручи? тақрибан 8 не? 8-9 сол мешавад ва чаро солҳои охир ҳамкорӣ байни шумо нест? ай вақтҳои охир калон шудем ба ақл. хай мо ҳар кас пай ҳаёти сабаб дар чист? зиндагӣ. зиндагӣ. сабаби ҳамкорӣ накардан дар зиндагӣ. беҳтарин. савол ба Шаҳром: ба гуфти шумо Шон МС ребро бас кардааст ё то ҳол месарояд? ман так пеш сунни савол омадам чӣ аст? Нема бизнес наверно. беҳтар. савол ба Шон МС: агар раваду шабакаҳои иҷтимоӣ тамоман дар Тоҷикистон қатъ бигардад, Шон МС ба чӣ кор бор машғул мешида бошад? модари мо ҳазрати хатиша гуфтагия ки агар биган дар дунё як донаи борон намереза ва як донаи гандам намерӯя, ман парвоша надорам, баро ки аллоҳ ша раззоқ гуфтагия. раззоқ яъне ризқидиҳанда, ризқи ҳар бандаша баъд чиз метавад. дар ин ҷо мо гуфтем агар шабакаҳои иҷтимоӣ қатъ бигардад, шаҳбоз ба чӣ кор бор машғул мешавад? кори боре ки шумо машғул мешавед баъди сайтҳои иҷтимоӣ. фикр кунед ки аз ҳамин рӯз эътиборан ё ки саҳар ягон сайтҳои иҷтимоӣ кор намекунанд, шумо хестену шуруи бояд ягон кор шавед. кадом кор? агар ман дар аввал фикр кунам ки ай саҳар ягон сайтҳои иҷтимоӣ кор намекунад, хай рафтем барномаро чизи мекунем. тамом агар мақсад хай бо ягон кори дига мекунӣ, услуги компютер, туи сёнка мекунӣ, такси мезанӣ. такси. қатъи такай Муродали, салом алейкум. Муродали аз Нью-Йорк такси мезанӣ, усман чикш мешаванд. беҳтарин, беҳтарин. ширкатҳои 33 44 41 интизор шавед. 4 зурай бахило. интизор шавед акай шаҳбоз. дуруст? беҳтарин. савол ба Шаҳром: Шаҳром бо ганҷинабонӣ робитаи ошиқӣ доштанд ё ин ки робитаи ҳамкорӣ? ҳаст сару садоҳо ва дар комментариён айсондагианд ки Шаҳром бо ганҷинабону муддати робитаи ошиқӣ доштанд. ин сару садоҳо рост аст ё дурӯғ? дурӯғ. беҳтарин. савол ба Шон МС: чаро баъди бо шумо ва дар канали шумо видео карду боз рафта дист бар зидди шумо зад?
агар диз намазадагӣ боша ин савола баъди кафтин мара не ман намедонам леки брачка қатима дар чақчақа ягон ноҳурматӣ накард ягон гап чизе мара нагуфта ки ман бигӯм о диз зад мара хурад кард мара пас зад не то чанде ки мо хабар дорем баъди дар суҳбат бо мо гуфт ки ман реп хондам ба он хотире ки диз задам ака Шаҳбоз репа ба ҷои не рӯи ростӣ хона шумо ба ҷои реп хондестед чаро баъди ки суханоро гуфт хайт ишамай баъди курсидан гуфт ишамай баъди курсен ай шумо айма чи ай шумо пурсен ки реп нахондестед не зинда бошем зинда бошем савол ба Шаҳром баъд аз оне ки Шаҳриёр шуморо пранк карду эмоцияи ёри дӯстону ҳамсинфону хештаборон чӣ гуна буд ва чӣ гуна инро қабул карданд рости мо пранк хабардор набудем вақте ки пранк кардам вақте ки якум биромад мана рости модарам занг зад камтар додвой разбор кард ки киё бача ма учама гандае баъд пурсид ки киё бача мата номро шароит ма фалон қисматдон мекунам бачара диққати ҷанг шидаму бисёртар мардума дар ғазаб оварданаш ҳамон ҳолате ки мо бо Шаҳриёр ҷанг мешем ҳамон ҳолат модари ман ба ғазаб овард баъд занг зад баъд ман гуфтам ки модарам и пранка и шӯхӣ кардам агом ҷанг нашидем баъд камтара ором шидан абад дӯстон мисол афиқое ки наздикам буда дидам баъд ҳамун вақте ки ҷанг шидагем баъд бисёртар фақат як гап гуфтам ки ҳамун ҷанг шидӣ намезанем ва ямштиш намезанем ва нахоҳам хеле кашталба намезанӣ даҳану биниша бишканӣ ҳамин хеле бисёр фақат ҳамин як лаҳза инами ҷанг мон мардумро бисёртар интерес нашида шумо дар рабти пранк хабардор нашудед ки ин пранк буд ё на ман медонам ки Шаҳриёр чӣ коре мекунад қарор наместам хеле як камкам гуфтам ман ба шӯхӣ гуфтам дар онҷо ки шумо чӣ коре мекунед пранк накунед меги дар чӣ мегӯям дар студияи ма омадан камера мондам ман иша аҷдад надоштам да безе шумо ҳозир гуфтан ки модарам занг зад гуфтан ки номерои ҳаваи бача рате фалону бесмадон гуфтани гап қорат мекунам қорати тоҷикӣ беҳтарин савол ба Шон МС Шаҳбоз дар қисми аввали ҳамин барнома дар сайти Бигалайф реп хондед биед росташро гӯед ки репро сар кардаед дуруст рост мегӯям сар кардем чанд муддат шид репро сар кардаед 10 сол шидан сар кардем 10-12 охир реп сар кардем ку репина не ман мехонам стримом дар Бигалайф хеле як фристайл мехонам мисола ба ҷо намекунам яки официально брам концерт студия запись дискотека баромад кунем фристайл фақат дар ютуб дар сайтҳои иҷтимоӣ чи акози комментария смарди мо чӣ қадар сар мекунем хай одам баҳс мекунад ки мен бирям шабас кунӣ сус гапи чап дишти мешава ну ба суди ҳамин кори хидма ман дар хидм як шаг период мебинам барои як қадам пеш мебинам барои чи барои ки мисоли гап аввала ҳаёти худам фикр мекунам чи буд кайф буд спиртной буд алкогол буд дискотека буд рақосаи лич буд ҳамин чизо аз ҳаёти ман лакай дур шудагие реп не реп гуфтесам мо медурум ман реп дур мешавам реп ма дур намешавам мисол ман дар Бигалайфам дар ютуб дар ҷое ки медурум намедурум ман дар чи дар кор аудитория ма ки ҳамун мухлиси реп ҳамун мисоли гап хондане нест як хел дар Бигалайф ҷое аст ки падарка мезананд у сумкате уҷост як хел шия падарке мезананд ки он падаркара накуша мефаҳми нахони қида дизони каши хеле некрасивия да бисом он пацан хай затра ҳурмат кард дар байни қадар ҳазор одам тамошо дорад обрӯ тавар дошт бачиқит намекунӣ дар мо як гап мегӯянд говдуздам дузд аст сӯзандуз ҳам дузд хай братан мо дуздем мақсади ман дар ин гап буд ки нафаҳмидам мақсадта бародарҷон мақсади та дае буд ки ишам як кора кади мақсад амишам репхония амушам репхония ну каму касе чӣ хеле мехоҳад шиддат кунад ну вақте ки меган реп хондестай ба ҷо мекунад яке ку ҳаму репҳои ман мехондагӣ киҷодан ман хеле гӯш мекунам ман панҳои хондагиҳома киҷо мекунам
сару садаҳо خیلی سوال ما پناهی میخونم برای کی نمیخونم дар мо мегӯянд то шамол нашавад дарахт намеҷунбад. میجنبم میشه نه پیش شام дарахт اوه درخت میجنبم میجنبم ҳамон дарахта кадоме меҷунбонад ку? خیلی کدام میجنبم ҳамон دست дарахта шумо ҷунбондагӣ не? خیلی дар голам беҷумонад راستی درخت کنسله مونده беҳтарин савол ба Шаҳром. суруди ханда кун 1 ва ханда кун 2-ро ҳамроҳи шонемсӣ хондаед. ханда кун 3-ро кай мехонед? ман тайёрам как всегда برای کار ман тайёрам ки шабоз зад мекунем ки кай табиголаи ҳам хандага давора хандаga мусулӣ навкун бигирем авлиска кунем бичаспонем نه این лучше انتظار نشن بلکه яхе яке ягон рӯз мешавам мекунем одам оянда да бояд гарантия натавоне ки иншоллоҳ намешавад иншоллоҳ ма мешавад меган аз ноумедӣ бас умед аст а як кори хуб умед кардан хуб аст шумо мегӯяд ки интизор шавед, шонемсӣ мегӯяд ки интизор нашавед. вақт ҳамаша нишон метад дар охир як кас балабол меброяд дар охир як кас ба лабол меброяд. савол ба шонемсӣ. шонемсӣ, мо медонем ки шумо аз дӯстони зиёдатон хиёнат дидаед. ин дуруст аст? хоб чӣ гуна хиёнат бошаду барои чӣ бошад? хиёнат ҳар гуна мешавад барои чӣ барои гуноҳои худ мошад ман ҳамқа дӯсти хуб набудам барои дӯстонатон. ва гуфта метавонед ки як хиёнате кардед ки то ҳол ягон дӯстатон сахт аз шумо хафа خیلی шудааст. دوست بسیار якташро метавонам гуфта? نه سکوورا گفتن نه که هست خیلی дӯсто бисёрон. هست беҳтарин савол ба چیش بهترین نکنم چه برادر ای من خفان بهترین не бози гуфтӣ ки гуфта наметавонам барои аввал мақсад як сира ба ҷо кардӣ да. نه در کنه سیا کسا گفتن در خود بهتر نه که هست خیلی آدمو من بگذشتی وقت بگذشتی سین سال آدم میفهمم که یگون آدم ایدئالی نیست او یکی ایدئال بود 1400 سال چید نیست تمامش чунин савол ба Шаҳром. аз дӯстон хиёнат дидаед? ноҳақӣ. бисёр мебинем дар ман бисёртар дар ҳамин 4 соле ки 3.5-4 сол мешавад ки 蓝牙已断开。 نه دوستش کنم рости дар муддати 3-4 сол мешавад ки дар рӯи саҳнаем ман дар ҳамин муддат як қариб як зиёдаи 20 нафар дӯстое буданд ки наздик ман воро медонистам بلندتر گفتشون наздик медонистамшон ҳамин сабаб бисёртар ман дидам ака ҳар як тайёра гуфти ака шабоз номошона гирифтан дар кор нестаем леки бисёртар хиёнат дидем ака дар бисёр ҳолатош мешавад ки гуноҳаи худмонам шидагия гуноҳаи морам шидагия мумкин дар ҳамон вақте ки мо ягон сухани бад гуфтагем ягон гапи бад гуфтагем мумкин баъдан фикр кардагем ки дар ҷа гуноҳ ай мо шидагия ӯ бародари мо ай мо мисол хафа шидагия хеле дар бисёр ҳолатош худман гунаҳгор медонам гуфти акай шабоз морам шояд ки дӯсти хуб набудем ай ҳамин ҷиҳат хиёнат дидем. дар мо мегӯянд ки кардӣ мебинӣ. ин гапҳо ба шумо дахл доранд ё на? шояд ҳам гапҳои ман машамия мақсади ман меяд ки мумкин дар ҳолатҳое буд ки сабаби мумкин қадар мисол мардум мешиносанд чӣ мегӯянд сабаби ситора будан мумкин ҳолатҳое мешавад ки ту намехоҳӣ ҳам ягон рафтори бад мекунад ту ҳамон ҳолата ӯро ягон гапи бад мегӣ фикр намекунӣ ки ҳамин гап дар ҳамон одам чӣ хеле мерасавоне ки мегӣ ҳамин гапа узрпурсӣ накардаен? не ака бисёр ҳолатош мумкин узр пурсидагем бахшиш пурсидагем не ки дар ҳолатҳои шидагие ки успед кардаги нестем бахшиш пурсидан дар гапа гуфтагем ӯ худ ба худ мисол рафтагия бари мо ё ки ягон гап гуфтагия паси мо баъдан мумкин гуноҳи худмона фаҳмидем ака на ҳамаш дар бисёр ҳолатош мешавад ки дӯстои мо барои ситора будан мо дар бари мо буданд
хай барои бисёр ҳолатҳо мумкин дар бари мо буданд. Хеле дӯстдошам буд, хеле дӯстое буд ки мумкин мо дар ӯ дӯстӣ хуб шида натонистем. зинда бошед. савол ба шонемсӣ 5 сир аз зиндагиатон гӯед ки то ҳол дар ягон барнома нагуфтаед ва ягон мухлиси шумо намедонад. Ман человек паук. 5 сир? 5 сир. Бера ки бугӯ баъд маънои сир будану чие? мақсад сире ҳаст ки шумо барои мухлисон бояд гӯед ки мухлисон аз шумо интизоранд ин чизҳо. او چیزی که برای گفتن داشتم همش گفتم. چیزی که سیر گفتم سیر بسته. мисол дар комментариҳо мо менависанд ки аз акай шаҳбоз аз шонемсӣ пурсон шавем ки он чизе ки мо намедонем. خب پرسیم. пурсидестем 5 чизе ки мухлисони шумо аз ҳаёти шумо намедонанд, аз кори фаъолияти шумо намедонанд, аз зиндагии ҳозира ва аз зиндагии гузаштаи шумо پرسیم намедонанд. من نمیدونم که ساعت 10 روز چی گپای. шумо метавонед гуфтад. پرسون خیلی جزا. як сир аллакай баромад соати 10 шонемсӣ хуб аст. дуюм сир Соат 10 нимам ховай. 15 дуюм خوب. сир 10 10 20 هم خوب. сеюм сир 10 25 هم خوب. 10 هم خوب. Шашмиш намехезам. як сири охир шаб магум мешавад. خب بگو. то сара بدورем ба. اوه. نه ایش سیر نیستی هر شب قدیم بدورن و خواب و مخلصون قدیم بدورن هر. بهترین سیر اكو چیزی که سیر بود شو گفتن نمیشه او سیره. برای مخلصون سیر نداره شما. اون نه اون چیزی که حیات شخصی من بگذار شخصی بمونم. بگذار محکم بمونم. شان سیر نداره مقصد شهباز سیرایی داره که شان گفتن ده حق نداره. خب بیا این خیلی میکنه مگه نه. شما شان گفته سوال دادستین یگو شهباز گفته اگر 5 سیر شپرسون شویم چی؟ شهباز در برنامه قطع شهرام چی اینترسینگی داره؟ پس شان گفت زنه. پس شان گفت زنه. بهترین سوال با شهرام. راست است که شهرام عبدالحلیم زندگیشون آنقدر خوب است. زورا نشد زندگی به سوال نکنی. برای چی؟ نگو که بفهمم. برای چی؟ خونه دا اوگلی. سر و صداها بسیار هستند که شهرام از اویلش جدا شده است. نه بیا من این سوال جواب تو که مقصد کم کم میزنش تربیهش میکنه و دیگه خیلی تربیت میکنه. نه نشد زندگی سوال نکنی. در اینجا کامنتاری ما نوشتند که از شهرام عبدالحلیم شوگم نه شاید نیست مردم دانستنش. با فکر ما شاید نیست مردم دانستنش زندگی ما چقدر در کدام سطح ما با کی زندگی میکنیم. با فکر برای مخلص با فکر سرود انتظارشان کلیپ انتظارشان ایما همین قدر با فکر بسه نشد زندگیم نمیخوام من در چندین برنامه همین سوال میتونم من نمیخوام جواب بدم نبود در برنامه شما اومده است نشد زندگی تماما سوال نه تن این سر و صداها تا چی درجه حقیقت یگم نه حقیقت داره نه یگم سوال نه تن تمام اوکی زندگی ما دانستن شرط نیست به فکر ما زندگی شخصی بمونم. سوال با شانمسی یک سال شما در شهر وحدت کنسر دایر کرده بودید در آنجا نوتبوک شما را شکستند این راست بود یا اینکه برای خیب برای یگان کاری دیگر برای خیب نبود که راست هم نبود دروغ هم نبود راست نبود خیب نبود دروغ نبود بسیار من اعتراض یاشیم ما داریم که برای او یکی گپاش راست نیست فکر نکن دروغه این گپی تو گفتگی راست نیست برادر نه که دروغ هم نیست تو را چه میفهمید راست نیست دروغ نیست نچید حقیقت کم ترک حقیقت داره یا نوتبوک گم شدگی یا که همین گپ عموما نه راست نه دروغ برای که سوال خطا است این گپ بازی مطرح بود که عبدالشکور در رودان تولد کرد تو میپرسی که بچه کسی دختر ما سوالا رو از پیش خود نمیدیم نه از بیت سوال مرا جواب من میگم عبدالشکور تولد کرد در رودان تو میپرسی که بچه کسی دختر نه برای چی شکر تولد نمیکنه عبدالشکور مرده بله در نوتبوک در وحدت نوتبوک در دوشنبه شکستگی افراد تو میدونی که این قایج اینفورماسیا پشت داره این قایج و ما
саволҳо аз сару садоҳо ҷамъ мешаванд. тафтиш кунен охи. Не, тафтиш мо мекунем. Барои ҳамин мо мехоҳем ки ҳақиқати саволҳое ки сару Савол садоҳое гап ҳастанд чанд сол пеш буд дар душанбе буд реально ноутбука шикастагӣ будан. ки ман ки медонистам би чиз мақсад аз тарафи мухлисон, аз тарафи дӯстон, аз тарафи коми намедонем ки буд чӣ буд. У гузашт соли 2012 буд, 12 сол пеш ай кор. пеш аз барнома ё ки баъд аз барнома? Пеш ай барнома. дар ноутбуке ки шумо доштен ҳамаи записҳои шумо Программа концерти дар он ноутбук буд. баъди ноутбук шикастан шумо барномаро сар накардем? Бо чӣ? Байнами телефони халқ гуфтем ки кадоми трек барадорем дар телефони гуфтак ма биё. На трека мезаде хондаси я ва микрофон қарфанагра хода ки ми мобайл да занг задан. Кай фалон шдем, минус сар додем, фристайл зарундем концерт немзиё шад. И аз ба фикри шумо ноутбукро шикастан аз ҷиҳати бахилгӣ меган нисбати шумо буд ё ки ягон аз нафар ба ҷиҳати шумо беақлии ма буд, масъулият надоштани ма буд. Яъне ки ман масъулият чӣ хел масъулият ҳис накарда будам. дарак доштем ки ноутбуки шуморо мешкананд? Ё тани парвардигор и кияи инопланетяне чӣ хел саволети Мақсад чӣ ма дарак барои- будонам. мақсад барои чӣ гуфтастам ки агар шумо мегӯед ки ман масъулият ҳис накардам охи ма ки масъулият ҳис мекардам братан гуфти гапҳо як каса назорат мекардам, як каса вобаста мекардам ки ти не ин корака, ти не ин корака, ти не ин корака. Ма дар як ҷо навистагим ки мисоли гап бисёр чиза фаҳмидем не ки афсӯсу вақт не қувва буд набуд ақл ози ақл аст қувва не. Яъне ки бисёр чизоро дертар мефаҳмӣ ки чӣ кор кардан дар кор. Яъне ки одам медонест чӣ хел зиндагӣ кунад, ӯ намемурд. каҳи кӯҳнаро бод надиҳем гуфтани гап аст, вале замоне 6 ба 1 гуфта будед агар батл нашавад маро мурғ гӯед. батл нашид. ин сару садоҳо ва ин ваъдаи шумо куҷост? хеле гап буд. Мисол ман чӣ хеле кози гуфтам одам чӣ хел зиндагӣ карданашро медонист намемурд. ва ҳамин гапро гуфтагӣ будам не ки мутаассифона вақте ки ҳамаи мо медонем вақте ки адел файродат мекунанд, вақте ки проблема мекунӣ ба яъне ки проблемаи создават кардагиита то ӯ ҳолатеро мебарад ки тра кормандои милисия мақомоти қудратӣ файрод мекунанд ва аллакай уже и возможности шидан надорад. мақсади чӣ хел бигӯм баъзе вақт мешавад ки одам мехоҳад ки бифаҳмонад. мисол як кас мегӯяд ки ман инами домда буланд мепарам, доми 5 этажа, ту мегӯӣ беақлай. мақсади ӯ одам мегӯяд ки ман просто мисол овардастам мегапа дар асл хеле одам нест. меравад дар пеши ҳамон дом местанем қан бепарам, мегӯяд ки ҳамин дома бугӯ қади ман парида метавонам. смисл ӯ мехост гуфтан ки ҳамин домда прижоки буланд мегирад, яъне ки дом прижок намегирад. мақсади ман дар ӯ буд ки агар ҳамин батл бишава ва ман накунам ман мирғ. И то, что агар батл нашава ман мирғ, як кас пага мурд, батл нашид ман мирғ, пага гуфти гапо замин ҷубид, саҳнаҳо чапашид, кафид ҳама замин, и батл нашава мара мирғ бигӣ. ин не барои нашидани як кор миллиард причина ҳаст. шуморо ба мақомот даъват кардан аз пушти батли 1 ба 6 сабаб дар чӣ? сабаб дар қадар ҷанг дар разбори шумиха интернет. ҷанг байни кӣ буд? ҳар рӯз разбор буд куда интернет. байни шумо ва 6 нафаре ки батл мешуд. айс як гап, айс мухлисои ма як гап, айс мухлисои як гап, комментҳои пар аз ахурат. 6 нафаре ки бо шумо батл мехостанд ба шумо занг зада ягон гап гуфтанд, таҳдид карданд? Не. набуд. шумо ба онҳо чӣ? Не. не ҳамин батле ки 6 ба 1 шумо эълон кардену чанд сол шид хомӯш шид, агар аз нав шавад шумо тайёр ҳастед ё на? барои чӣ? қувва буду набуд ақл ҳасти қувва не. ақл ҳаст. вақту қувва доштуму ақл надоштум, ҳозир ақл доруму. ӯ 6 каста хонданаш осон нест. ӯ шугул хеле як энергия бу, як кайфият бу, як мотиватсияи талпаи мис бирӯзи ман дига қати ки батл мекунам. оз ту батл ки маро мебирӣ. ба фикри шумо агар батли 6 ба 1 мешид ғолиб кӣ буд? ғолиб бубо. барои чӣ? чӣ хел бигӯм, ғолиб ӯ буду не ки основной плюс хайпа ман кор мекардам. яъне ки чӣ хел бигӯм, 6 қати сар ба сар шидан, 6 намуд одама, 6 намуд стилай хай зуд месади чени метонистагид ҳаракат мекарди, не ки яч пробежка мекард, трёхдоли мехондад, читка качад мекард, по-любому мебридан.
не ки вақте ки гап омад бояд надора бояд ман мебарам ё бой метам и мешавад ҷанги ма. беҳтарин савол ба Шаҳруми Абдуҳалим чӣ хел одамро литсимер гуфта мешавад? چخیل دام میگن؟ ба фикри шумо کتگی میکنن؟ дуруя دورویه одамои паст гуфтани дамо аст гап литсимер фақат худашонро дӯст медорану ҳар коре ки худашон мехоҳанд хоб бад бошад лицемер намея мега ки дар Қуръон дар сураи Мунофиқин чӣ мега ки баъзе язидникое ки меомаданд мегуфтанд ки мо кароче шем мо бо шумоем мегуфтанд не ки вақте ки назди кофирои худшон мерафтанд мегуфтанд ки мо оғоро мазоқ кардем ба дурустӣ ки мо беақлану қади шумоем ҳамин лицемерӣ мекарданд яъне ки пешти меояд мега Шаҳром ту зури ман қадиту пеши ман мега ки не Шаҳром як ҳалалай кай مقصد آدمایی که درویان انا موجود یک گپ یافتگی من دارم میخونم هم با فکر برای لیتسیمیرو ان یافتم میگه وقتی گرگ در بچهش زندگی کردن یاد میته اول گوسفند رو نشونش میده میگه گوشتی خیلی بامزه اول گوسفند رو نشونش میده دیم چوپان نشونش میده میگه چویی خیلی درد داره سوم نوبت با سگی چوپان میرسه بچهش میگه دادا این رنگی خودمونای کو مودا مانند گرگ میگه ایرا هر وقت دیدی فرار کن بعد میگه که اتایم بچه میگه که ما هر چی ضربه خوردیم شبیه ما بدن ولی از ما نبودن تو داخل گفته من خون گرگوی ساوری مینی دادا میگه خیلی گرگ تاشو گرگ دادا مقصدم ایرا که خیلی کنده خوندم مقصد همیاد ام خیلی آدم را لیتسیمر میگن آدمایی که در پیش یک چیز میگن بهترین و سوال آخرین و بازی آخرین گوییم سوال آخرین گوییم در کایخون تیوی بین خودتون یک سوال از طرف شون امسی با شهرام از طرف شهرام با شون امسی مرحمت ما کلمه همان میکنم این برنامه معقوله چی؟ سواله بله جواب ما گرفت سوال شما با شون امسی شما داشتی شما دا معقول شد سربلند خونه آباد باشه و در آخر بحر مخلصان خود و بحر مخلصان کایهان تیوی چی گفتنی های داره؟ گفتنیم تا وقتی هستین باشین بهترین زنده و سربلند باشین فقط دستگیری کنین اگه دستگیری شما چه وقتی که ویدیو رو تماشا میکنین لایک کامنتری خوبه اگر این مافتای گفتار بمبریم هم مردک میموندگیش میمونن نمیموندگیش خوش آمدید به برنامه لایک رو میزنیم کایهان برخواست تیوی دیگه بیا که شب بود رحمت که رد نکردید به برنامه ما حاضر شدید بار دیگر خوش آمدید салом ва дуруд обуначиён ва тамошобинони гироми қадр агар шумо дар хориҷа кор ва ё зиндагӣ доред ҳоло беҳтарин аён барои дидорбинии пайвандону наздикон аст масалан дар русия барои осонии кор аз тебанк ба билети ҳавопаймо тахфиф гиред ва имкони бурди 10 000 рублро пайдо кунед ин осон аст бо истифода аз пайванди ман дар тавсиф то охири август як корти дебютии блекро аз тебанк гиред ва ҳама харидҳоро бо он пардохт кунед барои ин шумо бо кафолат промокоде мегиред ки барои чиптаҳои ҳавопаймо 500 рубл ба шумо тахфиф медиҳад сипас дар барномаи тебанк ё сайти тесаёҳат дилхоҳ билети ҳавопайморо харед ва ба таври худкор имкони бурди 10 000 рублро пайдо кунед дар он 10 нафар ғолибон муайян карда мешаванд ва ҳар яки онҳо 10 000 рублии худро мегирад аз ин рӯ шумо имконияти зиёди ғолиб шудан доред новаста аз натиҷаҳои бозии бурнок агар шумо дар русия кор ё зиндагӣ мекунед дархости корти дебютии блек аз тебанк муфид аст тебанк номи нави тинкофф банк аст ки аллакай садҳо шаҳрвандони қирғизистон узбекистон тоҷикистон ба он эътимод доранд бо истифода аз ин кор онҳо ҳамарӯза танҳо тавассути рақами мобилӣ ба пайвандон бе комиссия пул ирсол мекунанд ва аз ҳама асос барномаро бо забони модариашон истифода мебаранд бо харидани билетҳо тавассути тебанк ва хадамоти тесаёҳат шумо метавонед парвозҳои арзон ва зудро пайдо кунед ва билетҳо ҳамеша дар барномаи бонк дастрасанд ба пайванди дар тавсиф буда гузаред ва корти дебютии блекро аз тебанк дархост кунед то ки ба билети ҳавопаймо тахфиф гиред ва имкони бурди 10 000 рублро пайдо кунед